ассалому алайкум дӯстони азиз, бори дигар хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, боз ҳам дар назди фариштаем борои новинка овардагай ва новинкаҳоша бо нархи арзон шумода пешниҳод мекунам. Касе намедона бори фаришта бори тоза Туркияй дар бозори Корвон тарафи Тиллобозор 9 дарвоза якм ряди магазинҳои шишагӣ шашум магазини Мелик шоп навистагай. Ина марҳамат бинен чихе киртакҳои фасон овардагай тоза турки спорт стил. Ино ҳичи намешаванд. Нархошон чандай? Ино 400 сомон, 300 сомони барои канали Тридоченки 300 сомон. Ина духтаро 400 сомона куртои спорт стили оригинал ҳозир барои шумо 300 сомон. Оригинал двухниткои тунуктар метонанд ки баҳорам мепӯшанд. Духтаро кае ки омаден ё ки доставка духтарако агар кинои корейскиро тамошо кардаги бошед аҳамиятен чихе ҳамин актёр актрисаҳошон таҳти рӯшон тозае, на доғи рӯ доранд, на приш доранд, на ожанг доранд ва муҳим он ки рӯҳошон саб сафедай пластмаси баринай ва ё махсус кремо истифода мебаранд, корейски кремо ва анами кремо дар компанияи Атоми ҳастай, дар ширкати Атоми. Касое ки харидорӣ кардан мехоҳа марҳамат анами хоҳараки ма кор мекунад дар ами компания. Доставка Тоҷикистон ҳастай, Россия ҳастай. Метавонед дархост кунед, шумода миёран метиҳанд. Саб сафед мекунад рӯра, баъзан кремош ҳастай. Мисол доғҳои тамоми рӯра нест мекунад. Пайдоиши ҳар намуд мисол захму ҳам хеле чизора нест мекунад. Хулас хитон як маротиба гиренаи компания борошона баъд мефаҳмем ки чӣ гуна сифат дорад. Як чиз дига, и хоҳари ма дар ами компания кор мекунад. Духтаракое ки кор кардан мехоҳен дар инҷа ҳар моҳ шумо харид намекунед, балотон намесӯзад. Дар 6 моҳ як маротиба харид мекунед, ба фикрам ҳамин 220 сомонда дар 6 моҳ як маротиба. лекин соҳиби маоши хуб мегардӣ. Шахсан инами хоҳарака ҳозир ман мепартом бинанда чанд сум мегира маош. Хулас беҳтарин компания будай барои кора сар кардан. Инчунин барои хитон косметика гирифтанӣ бошед пушаймон намешавед. Ина бинед инами хоҳари мо дар 2 ҳафта маошаш 27 000 рублай дар 2 ҳафта. Дар як моҳ 2 маротиба ино маош мегиранд. Марҳамат навис мехоҳед навистен аз номи канали мо гап занед, анами нарх мегирен. Магазинам омаден ҳо аз номи канали мо гап занед. Раҳмат. Мана духтаро бинед чихе расветкои хушрӯ дорад 300 сомон. Дар ҳақиқат ҳам беҳтарин нархай барои ин сифат. Баъд диден капшондор размерш стандарт аз ин бо расветка дора нархаш Ина 450 сомон фурӯхтестем борина 350 сомон. Ина 450 сомара 350 кардаган капшондорои дароз қадошон баъд качествош гарантия дора. духтаро ира бинед чихе расветкои хушрӯ стилшам аҷоибот фасонай. Аз наздик биёянд. духтарако хоҳен фаришта да нависен суратоша мепартоя расветкора. Мана ай пеш медонед фиолетовия хушрӯвай дар навор камакак дигар омадестай, лекин аз пеш хушрӯви бадай. анаи сабзшам хушрӯвай. Мана духтарако бурд мекунен барои качествои бомба зури бадай. Мана аҷоиб хушрӯ. Марҳамат. аксия 350 сомон барои шумо духтаро. ана баъдан бо инаи модела бисёриё пристабдан. Мана диден чихе модели хушрӯанд. Мана 600 сомона модел 450 сомон. иҷада бинед чандта фасон дора. ҳамаш хушрӯвай тоза бори турки духтаро. марҳамат. қаҳварангша бинед. қаҳварангшам беҳад фасонак бадана бо ҳаст аз анаин модел. ин моделам ҳозира 450 сомон кардаган. моделша бинед бо чихе хушрӯанд. и фирмаи фтз ай ҳама фирмаи зури зурай
турецкий качествои оригинал. Мана. Борои новинка двух ниткой нав омадагӣ капшон без капшон расветка. Ина расветкоша бинен чӣ хел расветкои хушрӯ омадаи двух ниткоҳо. Иҷада духтаро ҳам 300 сом аст, ҳам 350 сомона. Оверсайз ҳастай спушиники. Ибо ҳастай скромни ҳастай. Мана ин стил шадиден, иш бо дигар хеле диден. Биен айпеш иҷа вибр калонаи духтаро. Беҳад ҳам вибршон интихобуш хеле зиёд. Мана духтаро качествои нағзи нағз акция шидагиай борои фасон и борои фариштара ҳечке надора духтаро. Иди качестваш аста и эка кожа оригинал ҳардуш турецкия и 600 сомон то 550 ра метием бо ай ҳаст 450 сомон духтаро. Инаи тозаҳошай 600-550 метиан. Иша 400 метиан. Диден духтарако? 650 сума будай бори пештара ҳай ба ҳами хотир 400. Инам я дона мондагиай 350 сомон. Мана ин моделиш 350 сомон. дар ҳақиқат ҳам качествоошон зурай, баъд дохилша бинед астар дора. Бисёр вақт мепирсанд. Мана астарак дора. Фасонакай духтарако. хулоса борошонда гап нест. Баъд нархҳоям нархҳои беҳтарин карда пешниҳод кардагиян. биёен айпеш бинен бухтон. иша бинен. И чанд сум шидози? Мана 650 сомона двойко 500 сомон штеге. Мана и бори турки духтаро беҳтарин качества. Марамат двойкои оригинали турки. Мана каседа дар кор боша духтаро. Баҳор дахача холирам пуши мақсад озод меистайна бинед беҳтарин чизаи юбка кати двойкаи юбкадор. Мана рангшон беҳад хушрӯ аҷоибода ин рангам. Рангошон ҳамаш рангои хушрӯай. аҳамиятият ҳам капшондор ҳастай, ҳам бекапишон ҳастай. Диден? иш фақат дасташ санг дора. Диден? Мана аз инам чандта расветка дора духтаро сафед сиё. ана киртои новинка туника ино чанди дарӯзаки хушрӯ 250 сомона ҳастай 240 ҳастай иҷа 280 то 300 сомона. ина тамошо бино аз 240 то 300 сомона балшимерка туникои оригинал. Мана ҳамаш оригинал. Марамад новинка алакай ин моделои баҳорӣ. интихобшон хеле зиёд беҳад фасонай. айпеш хушрӯай духтаро. бо биёен як бор хитон бинен. и двойко чанд шид? ино 650 будан 450. кадому кадому? инами 5 модел ҳамаш фетез. ана духтаро ина ино 450 450 шидагиян. 650 сомона 450 сомон. Мана двойкои хушрӯви хушрӯ духтаро фирмаи фетезе. марамат касоне ки пурсида буданд биёен бо айпеш хитон бинен ё ки хоҳен доставкаям доранд. борои фаришта ҳамаш борои хушрӯанд. донамон мо иёро дар навораи пешина реклама кардагӣ будем фурӯхтем. бисёр клиентҳо минадор шуданд. дона дона монда 230 250 ҳар хел нархошон. ина духтарои двойкои боло дона дона монда. ина марҳамат касе дар кор боша нависона дар WhatsApp доставкарам дорем. нархошон 230 220 ҳам хеле шидагай. ҳамаи ҳамоноям 400 сума ва 500 сума будан. ҳозир аксияда 230 ва 220 ҳами хел пешниҳод шидестаи нархҳо. марамат биёен ё ки нависен доставка доранд. беҳтарин вариантҳо. баданаи ҷинсака бинен. мана хушрӯа и чанд сум? ино 250 кардагием. ино 500 сомона ҷинс буданд. мана ҷинсора бинен. чахел хушрӯ 250 сомон. 300 сомона ҳай. ирам турецки. мана иш 300 сомон. анав дигариш 250 сомон духтаро. тоза турки. ана баъд ҳиҷоб. ина минош ҳам хушрӯа духтаро. мана ино 300 сомони метием. мана 300 сомон 300 сомон да мегирен хушрӯи бадай. 350. баъд дора бо 350 сомона
материалш креп. Ана ирам ҳастай. Балшимерка размеро бисёр мепурсанд занако, ина марҳамат кунед. Дидин балшимеркара. Инам 350 сомон материалш рабия меган беҳтарин качества и тобистонам пӯшида мешавад. Духтаракҳое ки ҳиҷоб пурсида буден, биёен ҷои фариштада ҳиҷоб меёбен. Оригинал турецки шайӣ. Мана двухсторонниёи оригинал чанд сомон? 300 сомон. Ира ду тарафа мепӯшен. Мана оригиналош. Ана ҷинсани 700 сомон мефурӯхтем. 400 сомон инора. Ана ҷинса диден духтаро ҳиҷоби ҷинс. ҳозир 400 сомонда метиҳан. Можно пӯшидам ҳам баҳор 700 сомона ҷинси турецки. як дона мондагия ирам баҳози пӯшида мешавад. Баҳорам инам 300 сомон. Диден духтаро ка хушрӯан 300 сомон. Инам ҳиҷоби назай. Турсия бахатия инам. Мана аҷоибот. 400 сомони духтарако. Марҳамат ҳиҷобои беҳтарин бо нархҳои арзон. Ина ваёша вишифкоша бинен духтаро чихе бисёрай. Ана ҳиҷобои спорт стил. Ино чанди? Ино 400 сомон. Мана 400 сомон материалаш креп. Ай наздик биям беҳтар шумо. Ана ин моделшам ҳастай. Ана ин моделша бинен бо чихе хушрӯан духтаро. Пӯшан ҳам метонам как ҳиҷоб. Мана иш чандай нархиш? Инам 400 сомон. Мана иям 400 сомон духтарако бинен. Ана чихе хушрӯан. Ирам Мана хушрӯай. Дубайски 400 сомон ирам. ҳиҷобошон ҳамаш бори Туркияи баъд дубайския на? 400 сомони. Ино Дубайан, и фирмаи Базара алака клиентҳо медонанд беҳтарин качестваи ҳеҷ чиз намешавад. Ана иша бинен духтаро 400 сомон аям? Бале 400 чидагиай. Ана ҳиҷобшам 650 сомон буд. ҳозир 400 сомонда метиҳан. Диден чихе хушрӯвай. Марамад духтарако биёен бо айпеш бинен ҷои фариштара касе намедона. Бозори Корвонай тарафи Тило бозор 9 дарвоза 6 магазин. Реди магазинои шишагӣ. Из двойкора диден ангоркая 500 сомон 450 шудаш буд ангорка гарантия дора качестваш. На 200 сомони духтаро. Ангоркаи тоза и ҳичи намешава. Ина юбкаша бинен. ҳам юбкаш ҳам кофташ беҳтарин ай духтаро. Аксияи беҳтарин кардагем. Ха иноро навора пешнида карда будем. Камаш монд инорам беҳтарин ай бин. Айпеш бо бинем. ҳамаш аксия рафтиста духтаро бо нархи арзон. Мондагиай беҳад палтои хушрӯ. На палтоошонам аксияи зури зур шидагиай духтаро. Камаш монд алакай бинен. Ина курткорам навор доштем. Аксияи калон сардодагӣ будан. Бо нархҳои хуби хуб пешниҳод кардан. Алакай бинен чанд донаш мондай. Ҳамаша гирифтан. Ина чандай? Ино 800 сомон буда 400 сомон карда. Диден 50% аксия. Ана и 450 сомон. 400 сомон якум гиш, иш 450 сомон. Ино ҳамаш 800 1000 сомона палтоҳояй. Лекин шумода бо нархи арзон додагиян. Мана качествои палтоношондам гап нестай. Дар ҳақиқат ҳам нархошон беҳтарин нархҳои духтаро. Бо як бор имконият дошта бошен омада ай пеш хитон бинен. Мисол касе ки даставка намехоҳ омада диданиай. Ино чанде? Ина туникои тоза турки 250 сомони. Ана беҳад наз мешинан айзону поён. Дилинашон беҳтарин. Дарозишон аст. Иш ҳам туника мешава, ҳам болопӯш. Дар расветкош беҳтарин расветко сиёҳ тёмнасини. 250 сомона? И болопӯш 300 сомона. И 250 сомон. Тунико 250, болопӯш 300. Бо арзон меша тамошобино бо арзон мешава. Марҳамат биёен. Боварӣ дорум борошон маххултон мешава. Беҳтарин нархҳоро пешниҳод кардагиян. Ана баъдан бо ин хеле брюкам доран. Чанд? 100 сомон. Ина баъд брюкои турки касе дар кора тоза туркиш 100 сомони. Ана пончо бисёр мефурсидан. Пончо 200 сомон. 200 сомон ина пончо. Касе пончо мехоҳа.
қадар туникои новинка. Ино чанда? Туникошон хушруа духтаро. Ай 200 сомон сар мешаванд то 300 сомон аст. Ина духтаро туникошон аз 200 то 300 сомон аст. Дидин? Туникош ҳамаш хушру, качествои нақс. Турки бинен. Ҳам балшмерка доран, ҳам маламерка духтаро. Мана дарозишонам беҳад дарози нағзай. Ай пончорам хамон набори пешинада будан. Клиентҳо пеш омадан маҳтум кардан. Мана и пончошам хушрувай 200 сомон акциядай. Расветка дорай, розви дора бо. Ази бо расветка ҳастай духтаро. Марамат ангуркаяй. Борошон ҳамаш хушрувай ёзима аз берун бо нишон кимтона. Ҷои фариштара духтаро. Ина нуҳум дарвоза. Аҳа. Тедиомон 250 сомон. Ина 250 сомон пальтои оригинали Теди. Анан диден Мелик шоп нуҳум дарвоза тарафи Чилобозор. Ҳиҷобошон хушрувай духтаро. Бира бинен. Чихе фасоншам хушрувай. Ишвкаш. Аҷоибот. Ино чандиян? Ино 400 сомон. Ино 850 сомон будан. 850 сомонҳо ҳози 400 сомонӣ шидагиай духтаро. Борошон беҳтарин борояй духтаро. Качествоошон да гап нестай. Беҳтарин нарха ҳози пешниҳод кардагиян. Мана икртошона бинед. Икртотон чандай? Ваё аксия 350 шидагиян. Материалошон лапшаи оригинал Турция. Ана икртора диден духтаро. Ана мино лапшаи оригинали турецки. 350. Боло ҳамаш 350 сомон. Тараф 300. Трёхнитко 300. И лапшо 350. Ина ино 300 сомон начос дорошан. Ана ино бошад 350 сомон. Хулоса качествошон да гап нест. Як бора хитон биёен борошона муқоиса када бо бинен. Аз ами бозор аз ҳама арзон ҳози фаришта дудистаи ҳамин намуд качествора. Марамат биёен борош ҳамаш новинка борояй. Иҷа давози бо бисёр дура. Ира бинен. И чанд сом? Ино 350 сомон. 350 сомон икртара бинен. Хушрувай. Качестваш да гап нест. Ина 350 сомона. Ана. Аҷоиб качествои на 350 сомон. На инош новинка. Ё чанда? Ино 350 сомон. Мана 350 сомон и моделам духтарако. Хулосат дӯстони азиз хитон биёен. Ё ки агар хай имконияти омадан надошта бошен, нависен фаришта сурат мепартоятуна, интихоб кунен. Качестваш гарантия дора, барои ки качествошо беҳтаринай. Не